намояндагони даҳҳо кишвари ҷаҳон ва созмонҳои молӣ зимни як ҳамоиши байналмилалӣ дар душанбе масъалаи камбуди об дар сайёраро баррасӣ карданд. Аксарият ба он таъкид карданд, ки мушкили об дар сайёра ҷиддӣ мешавад. аз ҷумла амина муҳаммад, муовини дабири кулли созмони милали муттаҳид, аз амиқтар шудани мушкили об дар дунё нигаронӣ кард. ӯ ҳамчунин гуфт, ки ҷанг дар Украин масъалаи таъминоти ғизо дар ҷаҳонро бо мушкил рӯбарӯ кардааст. конфронси дуюми байналмилалии оид ба 10 солаи амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028-ро раиси ҷумҳури Тоҷикистон оғоз кард. тамаркузи асосии Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи обшавии пиряхҳо, мушкили дастрасӣ ба об ва кӯмак ба кишварҳои дар ҳоли рушд буд. ҳамбастагии об бо масъалаҳои энергия, амнияти оскаворӣ, ҳифзи муҳити зист яке аз абзорҳои асосӣ дар рафъи мушкилоти мавҷуда вобаста. ин нукта барои Тоҷикистон низ аҳамияти муҳим дорад. тақрибан 80% маҳсулоти кишоварзиҳо аз ҳисоби заминҳои обёбешаванда таъмин карда мешаванд. раиси ҷумҳури Тоҷикистон бештар дар бораи камбуди об дар кишварҳои ҷаҳон суҳбат кард, аммо нагуфт, ки ин мушкил дар кишвар то куҷо вуҷуд дорад. бонки ҷаҳонӣ дар як гузоришаш гуфта буд, ки танҳо 38% аҳолии Тоҷикистон ба низоми мутамаркази обрасонӣ дастрасӣ доранд, аммо мақомот омори дигарро пешниҳод мекунанд. хушбахтона фоизи дарсӣ дар шаҳрҳо дар сатҳи бисёр баланд аст. наздики меъёрҳое ки дар осиё миёна ва дар ҷаҳон муайян шуда ҳастанд. ҳозира диққати асосии мо равона шуда истодааст, ки дастрасии обро дар деҳот баланд бисозем. мо дар шаҳрҷойҳо зиёда аз 80%, дар деҳот таи 40%. ҳамоиши байналмилалӣ вобаста ба 10 солаи об то рӯзи 9 июн идома хоҳад кард. қарор аст чунин ҳамоиш соли оянда таҳти раёсати Тоҷикистон ва Нидерланд дар Ню Йорк баргузор шавад.